магазини Realfon до канал подписаться ва видеоро то охираш тамошо кӣ. Потоки нав омад, Samsung, Infinix, Redmi ва моделҳои Tecno омад. Samsung A15 ва A25 аст ва ҳозир як бора мекушем ки дар комплектасияи телефонҳо чию чи аст. Хуб, аз Samsung A15 сар мекунем. Samsung A15 памяти 4 ба 128 мешава, 6 ба 128 мешава ва 8 ба 256 мешава. Ҳозир ма якта свети лаймша кушодам. Свети лаймша мекушоем ва мебинем ки чӣ хел светай ва дар коробкаш чӣ дора. Свети Samsung A15. Телефон 50 мегапиксел камера дора. 16 мегапиксел фронтальная камера, 5000 мАч батарейка дора. Ҷои зарядкаш Type-C. Телефон дар наличии ҳаста барои нархоша фаҳмидан подписация мекунем ва дар Telegram канал нархош мебурояд. Telegram канал дар ясти чиё подписация кунем ёки дар рақамҳои болои камдаги нависен нархоша фаҳмида метавонем. Телефони Samsung Galaxy A15 3-4 намуд цвет мешава. Lime, сиёҳ, сафед ва фиолетовӣ мешава. Телефонҳо так икорчам ғалати так. Телефон дар комплекти чӣ дорад? Дар комплекти телефон фақат аст скрипка барои симкартаро баровардан ва як те дига боша кабели детарафа Type-C. Ман ҳозир мекушоем. Так, кабели Type-C детарафа ки дар комплекти Samsung блокпитания аму вайвилка нестай. Так, дим сол ё сеюм солай? Дим. Ва телефонҳои дигариш боша Samsung A25. Samsung A25 почти дизайнаш ба дизайни A15 монандай. Просто 3-4 ҳазор рубл қиматтаракай. Иам дар комплекташ якта скрипка барои симкарта баровардан ва якта дига кабели тарафа Type-C дора. Телефонҳои Infinix бошанд, телефонҳои буҷетни Infinix Hot4i ки телефонҳо ай 11500 то 13000 рубл мешаванд. И телефонҳо дар комплектшон якта чихоли прозрачни кабел ва та дига блок доранд. Ва инчунин телефонҳои Infinix бошанд, Infinix Note C Pro. Телефони Infinix Note C Pro дар комплекташ чихол, стекло, блок, кабел, скрипка ҳама чӣ дора, просто мегири истифода мекунӣ. Бо плюси ай ҳама зуриш чия ки и телефон беспроводной заряд мегирад ва мебинем ки телефон кадом цветчай. Хуб, ҳозир мекушоем. Як дақиқа. Ранг голча. Infinix Note C Pro уже камерачи фаҳмид ки свети голдаш буда, бале ки свети голча бисёр мепурсанд. Так, свети голдаш. Хуб. Телефон 108 мегапиксел камера дора, 5000 мАч батарейка дора, ҷои зарядкаш Type-C, стереодинамика ҳамаи було, ҳамаи поин мехонад. Дидан цветша ва дизайнш дидан чӣ хелай? Хамелеоновӣ мешава. Свети голдаш будай. Телефон беспроводной заряд мегирад. Дар повербанк ёки зарядкаи беспроводной мемонен, бе проблема заряд мегирад ва дар комплектасияи телефон чиай? Дар комплекти телефон, так ҳозир мебинем, чӣ хел гуфтем, дар комплекташ дар комплекташ стекло заводской айхидаш, фирмени стекло дора, часпонданаш бесплатняй. Якта дига пластикови чихол дора, чихолшон майхчай ва якта дига кабелу блокпитания дора. Якта дига скрипка барои симкарта баровардан. Хуб, хайра фаҳмидем ки чӣ доранд, чӣ надоранд. Телефонҳои навбатӣ, телефонҳои Tecno Spark 20C, 20 ва 20 Pro ҳастанд. Телефонҳои Tecno Spark 20C ино ҳам 11500 рубл сар мешаванд то 15500 рубла мераванд. Телефонҳои дигаре боша телефонҳои Redmi 12. Redmi 12 свети silver, свети сиёҳ, свети кабуд, ҳамаи светоша бигин ҳастай. 4 ба 128 ва 8 ба 256 мешава. Телефони Redmi 12 50 мегапиксел камера дора, 16 мегапиксел фронтальная камера. Телефон 5000 мАч батарейка дора. Телефони ходовой если чё. Телефони дигари боша телефони Tecno Spark Go 2024. Памяти 3 ба 64 ва памяти 4 ба 128 овардагем. Ва ҳозир мебинем ки и свет и телефон кадом свет дил хояташа ви хоят чайна. Телефона сразу нархша мегум. Нархи телефон 7500 памяти 64 ва 8500 памяти 128 мешава. Дар комплекташ плёнка аст зашитная, чихол, блок, кабел, скрипка дора, просто соҳиб надора. Миёи мехари истифода мекунӣ, мехари плюси бояд тайга падарка дора. Ҳаматон ин чизда шоҳиден.
ва телефони дигаре бошад телефони Redmi A3 телефони буҷетнияй аз 6,500 рубл сар мешавад. Хубиш дар чие ки телефон 6,500 рублай ҷои зарядтакаш Type-C. ҳозир мекушоем ва шумода нишон медиҳем ки кадом цветчай. Хуб, телефон свети сиёҳш будай. Паймати 4 ба 128 8000 рубл, паймати 3 ба 64 боша 6,500 рублай. Телефона миёй мехари, соҳиби якта дига падарка мешавад. Телефона мемонем. Хуб, телефони дигари боша, ин телефонаш хеле гуфтам телефони Tecno Spark Go 2024 ва телефони дигари телефони 13 Note Pro, Redmi Note 13 Pro барои навигатор, барои бозӣ, барои суратгирӣ ин телефон мощни бадай. Телефон мешавад 8 ба 156 ва 12 ба 512 мешавад. Телефон 200 мегапиксел камера дора, стандарт живой нишон метиҳад. Кадом як телефон маъқулай, рақамо даблои экран. Ногуфта намонад, оз падаркора тамом гап як монад аз замин намемонем, барои подписчикони мекушем ша. Хуб, мекушем ша. Redmi Note 13 Pro. Телефони Redmi Note 13 Pro дар комплекташ чӣ дора ва як бора комплект сар кунем. Так, чӣ хеле гуфтем? Телефон 200 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка. Ира бинен чӣ холиш боша, фирмени сиёҳай. Свети сиёҳшай ва телефон худаш кадом светае? Телефон худаш свети хучам свети сиёҳш мешида будай. Ёроз мемонем, штоби ки ғамонатя. Мана. Дизайни телефона бинен. Мана, дизайни телефона бинен. 200 мегапиксел камера, 32 мегапиксел фронталная камера, телефон ҷои зарядтакаш Type-C, стереодинамика мехона ҳам ай боло, ҳам ай поён. Кадом як телефонҳо дар коранд, рақамо дар боло экранай. Заказ кунед, доставка ба дарани Москва, доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия, доставка ба ҳама шаҳр ноҳияҳои Тоҷикистон ҳам ҳастай. Мана 60 ватта 23 зарядка дорад, дар байни 20-28 минут телефонта ай 0 то 100% пур мекунад. Падаркора ҳозир вай нишон метиҳем. Падаркои нав овардем. Падарко чиян? Акмо намегим калити магазинай ё ки калити BMW намегим. Ай ҳам аз дурмон мерасидаги Itel A70 дедона Samsung, дедона телефони Itel A70 мондаги дар дарани ҳамиё насиби кадоми бигарда. Падарко ай 1000 рубл сар мешаванд то 3-4000 рубла. Ай ҳама қиматаш Itel A70 ки нархаш 8500 рублай. Дедонай падаркоша пур мекунем. Ино ягон бозӣ нестанд. Бисёри бачаҳо занг мезананд, акай чӣ бозия? Ин бозӣ нест. Кадоме ки аймо телефон мехара, вай фарқ надорад телефони 6,500 мехара ё ки 20000 мехара, 15000 мехара, як та дигар падарко мегира, ай дарунаш чизе ки биромад, соҳиби ҳамон падарка мешавад. Рақамо дар болои экран барои заказ кардани телефон. Магазини телефон ҳама моделҳои нав ҳастай, марҳамат кунед.